салому дуруди худро мерасонам барои тамошобинони барномаҳои илм ва технология дар шабакаи Taj Life. Дар барномаи пештара ман барои шумо дар бораи телефонҳои хитоии 2G Mix ва дар бораи телефони Galaxy A5 соли 2017 суҳбат карда будам ва барои шумо маълумот дода будам. Дар комментариҳо бисёриҳо навистанд ки ҳар ду ин телефонҳоро ба ҳамдигар муқоиса кунем ва бубинем ки кадоме аз инҳо хубтар ҳастанд ва барои чӣ нархи якеаш арзонтар аст нисбати он характеристикое ки он телефон дорад ва нархи дигараш бошад қиматтар аст. Ва ман бошам гапи шуморо дар замин нагузоштам ва дар барномаи имрӯза бошад мо ин ду телефонро бо ҳамдигар муқоиса мекунем ва мебинем ки кадоме аз инҳо беҳтар ҳастанд. дар дасти ман қарор дорад телефони хитой, телефоне ки мо онро бо ҳамроҳи шумо аз Хитой заказ кардем, телефон 2G Mix бо экрани 5.5 дюйм ва дигар телефон бошад ин Samsung Galaxy A5 соли 2017 бо экрани 5.2 дюйм. биёед ба ҳамроҳи шумо мебинем ки кадоме аз ин телефонҳо хубтар ҳастанд ва кадоме аз ин телефонҳо аз уҳдаи кори худ мебароянд. И я нахожу этому все больше подтверждений. Samsung Galaxy A5 ро бошад мо ба ҳамроҳи шумо шоҳид гашта будем ки мо онро аз Русия бо нархи 23000 рубл харидорӣ намудем ва телефони дигари 2G Mix ро бошад мо аз Хитой бо нархи 10500 рубл харидем. Яъне ин телефон 23000 рубл нархаш ва нархи ин телефон бошад 10500 рубл. дар ин ҷо тақрибан 13000 рубл фарқият ҳаст. барои чӣ шумо мегӯед ки мо ин телефонҳоро ба ҳамдигар муқоиса карда истодаем? ин телефони Хитой аст, он аз кор мебарояд ва он телефони на он қадар хуб аст. Samsung бошад ширкати пурқувват аст ва телефонҳои хуб мебарорад. ту чӣ кор карда истодаи? барои чӣ ҳарду ин телефонҳоро бо ҳамдигар муқоиса мекунӣ? И давайте все вместе. ҳоло шумо худатон шоҳид мегардед ки барои чӣ ман ин телефонро муқоиса карда истодам ва дар охир ба фикри ман шумо худатон ҳам дар ҳайрат мемонед. барои аввал биёед то охир тамошо мекунем. ин ду телефон аз ҳамдигар чӣ фарқият доранд? ягона фарқияташон ин ширкаташон аст ва фарқияти дигарашон экрани Samsung Galaxy A5 5.2 дюйм аст ва супер AMOLED экран аст ва экрани 2G Mix бошад 5.5 дюйм аст ва ин ҳам супер AMOLED экран аст. 5.5 дюйм шумо худатон аллакай фаҳмидед ки ин телефон калон аст, яъне экранаш калонтар аст нисбати ин телефон. яъне агар Samsung Galaxy A7 ро мо дар даст гирем, экрани ӯ 5.5 дюйм аст ва A5 бошад экранаш 5.2 дюйм аст. яъне мо ҳар ду ин телефонҳоро мегузорем бо ҳамдигар ва мо худ шоҳид гашта истодаем ки бинандагони азиз аз Samsung Galaxy A5 каме аз 2G Mix бошад ҳаҷмаш калонтар аст бинандагони азиз ва каме баландтар аст, ҳолон ки экрани ин телефон аз 2G Mix пасттар аст, яъне экранаш майда асту худи телефон бошад аз ин телефон калонтар аст. ин яке аз он фарқиятҳое ки шумо аллакай дар ҳайрат мондед, чунки 2G Mix ин безрамочни телефон аст, яъне дар қисми болааш бошад ин телефон рамка надорад ва аз ҳамин сабаб ин телефон нисбати Samsung Galaxy A5 хурдтар метобад, аммо экранаш бошад калонтар аст. ин ба фикри ман бениҳоят хуб аст ва хусусан барои ана ҳамин хусусияташ ман ин телефонро харидам ва то ҳол бошад ман онро истифода бурда истодам. ҳар ду ин телефонҳо отпечатки палси доранд ва тугмаҳояшон бошад дар қисми пешашон гузошта шудааст. ин бениҳоят удобни аст ҳангоми истифода бурдани ин телефонҳо. USB ин телефон микро USB аст ва USB Samsung бошад Type-C аст, яъне Type-C бениҳоят хубтар кор мекунад нисбати микро USB-ҳо. аз ҳамин сабаб ягона камбудие ки телефони хитоӣ дорад ин дар ана ҳамин ҷо аст ва барои чӣ ин ягона камбудия аст ҳоло ман барои шумо мефаҳмонам. А теперь самое интересное. телефонҳо бошанд ҳар дуяшон аз пушту пешашон аз шиша иборат аст ва бо тавассути Gorilla Glass 5 онҳоро сохтаанд ва ҳар ду телефонҳо бошанд пурқувват ҳастанд. яъне ин телефон ҳам қисми корпусаш бошад аз металл иборат аст ва қисми қафои пешаш бошад аз шиша иборат аст. телефони хитоии 2G Mix ва Samsung Galaxy A5 низ ӯ ҳам қисми асосияш аз металл иборат аст ва қисми пешу қафояш бошад аз шиша иборат аст. вақте ки мо ба он нигоҳ мекунем, 2G Mix каме чоркунҷа шакл аст ба мисли телефонҳои Sony Xperia ва Samsung бошад каме давра шакл аст ба мисли телефонҳои iPhone. ба шумо телефонҳои Sony чоркунҷа шакл писанд ҳастанд ё ин ки телефонҳои Samsung давра шакл? дар комментариҳо бинависед, мо мебинем ки ба чӣ гуна одамон чӣ гуна телефонҳо писанд ҳастанд ва мегузорем ба қисми дигар, яъне ба характеристикаи ин ду телефон. ман шуморо худи ҳозир дар ҳайрат мегузорам. Не надо так. телефоне ки мо бо нархи 23000 рубл харидорӣ намудем аз мағозаи Samsung
оперативная памяташ 3 гигабайт аст ва телефоне ки мо онро аз ширкати дуҷи аз Хитой харидорӣ намудем бо нархи 10500 рубл, оперативная памяташ бошад 4 гигабайт аст. ман худам дар ҳайрат ҳастам бинандагони азиз ва ҳоло бошад аз ҳама қисми асосияш хотираи асрии телефон аз телефони хитои дуҷи Mix 64 гигабайт аст ва аз Samsung Galaxy A5 бошад 32 гигабайт аст. И давайте все вместе. хеле ки шумо худатон шоҳид гаштед бинандагони азиз, телефоне ки мо бо 23000 рубл харидорӣ намудем, характеристикаи дохили ин телефон аз телефоне ки мо онро бо 10500 рубл аз Хитой харидорӣ намудем пасттар аст. яъне дар ин телефон 3 гигабайт оперативная памят ва 32 гигабайт хотираи аслӣ ва дар ин телефон бошад 4 гигабайт оперативная памят ва 64 гигабайт хотираи аслӣ қарор дорад. яъне ин телефонро бо 10500 ва ин телефонро бошад бо 23000 рубл харидорӣ намудем. Вряд ли кто-то из вас может этим похвастаться. И я не могу. дар бораи заряди ин телефонҳо ман барои шумо чӣ гуфтан метавонам? Заряди Samsung Galaxy A5 3000 мА дар 1 соат аст, яъне 3000 мА ва заряди дуҷи Mix ки мо онро аз Хитой харидорӣ намудем 3320 мА аст, яъне 300 мА аз Samsung зиёдтар аст. шумо худатон шоҳиди он гаштед ки бинандагони азиз, телефони Samsung ки мо онро бо нархи 23000 рубл харидорӣ намудем. биёед як бори дигар аз назар мегузаронем ҳамаи он чизе ки мо гуфта будем барои шумо. телефоне ки мо онро бо нархи 23000 рубл харидорӣ намудем қариб як маротиба характеристикааш камтар аст нисбати он телефоне ки мо онро бо нархи 10500 рубл аз Хитой харидорӣ намудем. намуди зоҳириашон аз ҳардуяшон пурқувват ҳастанд, яъне ҳарду телефонҳо хуб кор мекунанд ва ҳарду телефонҳо ҳангоми кор кардан дар интернет намечаспанд ва моро бошад роҳ афтода намекунанд. пас барои чӣ нархи Samsung қиматтар аст ва барои чӣ нархи дуҷи Mix ки мо онро аз Хитой харидорӣ намудем арзонтар аст? Впрочем, это уже совсем другая история. ман ҳоло барои шумо мефаҳмонам, яъне он чизе ки ман барои шумо ҳозир гуфтам, он характеристикое ки ман барои шумо ҳозир гуфтам, ин як формальност буд, яъне як намуди характеристикаи зоҳирии ин телефонҳо буд ва фарқияташонро ман барои шумо гуфтам, аммо қисми асосияшро бошад ман аз шумо пинҳон доштам ва ҳоло бошад мебинем барои чӣ. Все пропало. фарқияти асосии ин телефон аз ин телефон ин дар камераи телефон иборат аст. яъне камераи Samsung Galaxy A5 бениҳоят хубтар сурат мегирад нисбати ин телефоне ки мо онро аз Хитой харидорӣ намудем. Samsung Galaxy A5 якто камера дорад ва тавассути як камера бениҳоят хубтар сурат мегирад нисбати оне ки телефони дуҷи Mix ки ӯ ҳатто ду камера дорад дар қисми қафояш ва бо ду камера бошад ба монанди Samsung сурат гирифта наметавонад, чунки ширкати Samsung ба ин чиз бениҳоят аҳамияти ҷиддӣ медиҳад ба телефонҳои худ вақте ки онро мебарорад, то ин ки онҳо бениҳоят хуб сурат бигиранд, хуб акс бардоранд, чунки дар асри 21 телефоне ки акси безеб мегирад ба мо лозим нест, чунки ҳама дар интернет мешинанд, ҳама дар Instagram сурат мепартоянд ва бояд телефон хуб сурат бигирад. аз ҳамин сабаб Samsung бениҳоят нархашро қиматтар кардааст, аз ҳамон сабабе ки суратгиракаш хуб аст. қисми дигари ин телефон, барои чи ин телефон аз ин телефон қиматтар аст, ин USB Type-C, яъне дар Samsung USB Type-C ва бистра зарядка ворид кардаанд ки дар ин телефон бошад бениҳоят тезтар заряд мегирад, аммо дуҷи Mix бошад каме дертар заряд мегирад нисбати Galaxy A5, чунки USB дуҷи Mix бошад абишни микро USB аст. боз як қисми дигаре ки ин телефон аз ин телефон қиматтар аст дар он аст ки процессори телефон. процессори Samsung Galaxy A5 ин яке аз топови процессорҳои худи Samsung аст ва процессори дуҷи Mix бошад ин Helio P25. Helio P25 бошад ин процессори на он қадар паст аст ва на он қадар баланд аст, яъне процессори миёна ҳаст ва аз оне ки оперативная памяташ калонтар аст, ин телефон бениҳоят хуб кор мекунад, яъне намечаспад. дар бозиҳое ки масалан GTA 5 агар мо бозӣ кунем нисбати дуҷи Mix бошад Samsung зудтар кор мекунад, новобаста ба оне ки оперативная памяташ аз дуҷи Mix пасттар аст, аммо процессори ин телефон бошад бениҳоят хуб аст. аз ҳамин сабаб ин телефон аз уҳдаи бисёр корҳо метавонад баромадан нисбати телефоне ки мо аз Хитой харидорӣ намудем. бо ҳамин тамом бинандагони азиз, ин ду телефонро ман барои шумо ҳозир фаҳмондам, яъне телефони Samsung қимат аст нархаш 23000, телефони дуҷи Mix 10500. намуди зоҳириаш бошад ба ман дуҷи Mix бештар писанд омад нисбати Samsung ва коркуниаш бошад аз ҳарду телефонҳо баробар ҳастанд. агар шумо хоҳед ки телефони
намуди необит шнидор бихаред ва бо нархи на он қадар қимат, пас Digi Mix ро бихаред. ӯ безрамочни экран ва қафояш бошад аз ду камера иборат аст. агар шумо хоҳед ки телефони топови, телефони ба мисли iPhone монанд ва телефоне ки элегант аст дар назари шумо, пас ман барои шумо Samsung Galaxy A5 ро пешкаш мекунам, пешниҳод мекунам, пас Samsung Galaxy A5 ро бихаред. бо ҳамин тамом бинандагони азиз, бо шумо будам ман Матин Муҳиддинов. хайр.